вкус победы. Як гуфтори аҷиб аз Усейн Болт: вақте мағлуб шуда ба шумо табассум мекунад, ғолиб таъми ғалабаро аз даст медиҳад. Ана акнун, ана инҷо мо метавонем аз даст медиҳад гӯем, метавонем таъми ғалабаро гум мекунад. Яъне вақте мағлуб шуда, касе ки мағлуб шуд табассум мекунад, ғолиб таъми ғалабаро гум мекунад. Яъне вақте ки мо аз ягон чӣ гӯем мағлуб шудем, кору мо омад накард, мо метавонем табассум кунем ва чун ҳамаи ин гузаро аст, метавонем ҳамаи инро низ аз сари худ гузаронида бошем ва албатта ба сӯи муваффақият ба пеш чикор кунем, ҳаракат кунем. хуб, ва аз ин ҷо чун маълум шуд, вақти тарҷума калимаҳо бо ҷойашон иваз меёбанд ва калимаҳои ҳам маънӣ ба ҷои якдигар меоянд ва ҳангоми суҳбат, муошират ва тарҷума мо бояд ба мазмуни он аҳамият дода бошем.